ба ҳама салом. равзанаи трансфери тобистонаи соли 2021-ро бо як калима шарҳ додан мумкин аст. Бомба! Рафтани Месси аз Барса ҷаҳонро ба ларза овард, аммо ин анҷоми кор набуд. Криштиану Роналду Ювентусро тарк кард ва ба Манчестер Юнайтед баргашт. ҳодисае ки ҳеҷ кас интизораш набудем. Дар аввал ҳама инсайдерҳо Роналдуро ба Манчестер Сити хостгорӣ мекарданд ва ҳама боварӣ доштанд ки акнун ҳамлагари португалӣ бо яке аз беҳтарин сармураббиҳо, яъне Хосеп Гвардиола якҷо мешавад ва ин ҷуфт кӯшиш мекунанд ки қувваи худро муттаҳид созанд то ба як ҳадафи хеле муҳим бирасанд: ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо. Аммо не, ин ҳодисаи ғайриоддӣ рух надод ва ба ҷои ин мо шоҳиди камбеки хеле зебо шудем, ки ҳама мухлисонро ба ҳайрат овард. Криштиану Роналду боз дар Манчестер Юнайтед. Аз ҳама трансфери мантиқии ин тобистон. Месси ва Рамос дар ПСЖ, Лукаку бошад дар Челси. Ана агар Роналду ба Сити гузариш мекард, пас мисли як бозии компютерӣ мешуд. хушбахтона он рух надод. Роналду легендаи МЮ аст ва ӯ ба дастаи мувофиқи худ гузариш кард. имрӯз мо дар бораи ояндаи Криштиануи 36сола дар Манчестер гап мезанем. дӯстон, тибқи статистика 78% тамошобинони мо беобуна шудан дар канал видеоро тамошо мекунанд. аз ин хотир обуна шуда зангуларо фаъол кардан ва ҳамчунин лайк монданро фаромӯш накунед. мо бошем дар навбати худ видеои беҳтаринро пешкаши шумо мегардонем. баъди танаффус ба бозии мунтахабҳо акнун футболи даставӣ баргашт ва паго моро як қатор топ рақобатҳо интизор аст. барои боз ҳам ҷолибтар шудани тамошои онҳо метавонед ба дӯстони мо аз 1x муроҷиат кунед. онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд ва инчунин ҳамаи обуначиёни навро бо промокоди таҷфут дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. Криштиану Роналду дар Манчестер Юнайтед бешубҳа ҳаятро пурқувват мекунад. ӯ нафаре аст ки ба даста имкон медиҳад ҳам аз ҷиҳати варзишӣ ва ҳам аз ҷиҳати молиявӣ ба дараҷаи нав барояд. Роналдуи 36солаи таҷрибаи нотакрор, характери чемпионӣ, мотиватсия ва маблағи хело ва хелоам калон аст. акнун хулосаатонро бароред ки ин барои МЮ чӣ қадар трансфери хуб аст. ба ҳама маълум аст ки маоши Роналду кам нест, 29 миллион евро дар як сол. барои пардохт кардани он МЮ шояд якчанд футболбозони нолозимашро фурӯшад. дастаро метавонанд зимистон ва ё тобистони соли оянда Лингард, Кавани ва ё шояд Марсиал тарк намоянд. боз як варианти дигар фурӯхтани Пол Погба мебошад. ӯро ҳама харидан мехоҳад: Реал, ПСЖ ва Ювентус. бори дигар бояд хотиррасон кунем ки омадани Роналду орзуи роҳбарияти дастаро аз ҷиҳати молиявӣ амалӣ месозад. аллакай дида истодаем ки дар мағозаҳои Манчестер Юнайтед чӣ рух дода истодааст. Роналду рекорди ҷаҳониро аз рӯи фурӯши футболкаҳо зад. дар мағозаҳои МЮ дигар футболкаи Роналду намонд. аз ин сабаб мухлисон аллакай пули онро додаанду танҳо моҳи октябр соҳиби формаи Криштиану мешаванд. диққати телевизионҳо ҳам ба МЮ хело калон шуд. шаҳрномаҳои нави спонсорӣ рӯз аз рӯз зиёд мешаванд. роҳбарияти МЮ дар симои оилаи Глейзерҳо мисле ки дар лотарея ғолиб шуд. мухлисон ҳам акнун роҳбариятро ки чашми дидан надоштанд ҳурмат хоҳанд кард, зеро онҳо легендаро ба хонааш оварданд. ҳама аз амали шудани ин трансфер хурсанданд. роҳбарият, сармураббӣ, даста, мухлисон ва ҳатто дастаҳои дигари Англия, зеро рақобат кардан акнун бо МЮе ки дар ҳаяташ Роналдуро дорад хело ҷолиб мебошад. ин як мотиватсияи бузург аст. таҷриба ва характери чемпиони Манчестерро ҳамаҷиҳата барои ғолиби ҷоизаҳо шудан омода месозад. ин садфоиза аст. МЮ ҳанӯз дар мавсими гузашта имкон дошт ягон ҷоиза ба даст орад. акнун дар мавсими нав бошад бо топ трансферҳо шанс бештар мешавад. лигаи чемпионҳо онҷо рақобат ҳамеша мушкил аст ва ҳатто инҷо имкони МЮ бештар гардид, зеро Роналду ин қаҳрамони асосии лигаи чемпионҳо мебошад. мутахассиси асосӣ барои шикаст додани рақибон дар даври плей-офф. Криштиану бо ҳамдастаҳои пурқувват ба бомбаи атомӣ табдил мегардад. бояд қоил шавем ки дар Ювентус ба Роналду ҳамдастаҳои хуб намерасиданд. барои ҳамин онҷо ҷои ӯ набуд. акнун маълумот дар бораи ҷиҳати варзиши ин трансфер, чӣ тавр Роналду дар МЮ мавқеъ пайдо мекунад ва чӣ тавр ӯро Сулшер истифода мебарад. ба он нигоҳ накарда ки Криштиану футболбози универсал аст, аммо дар МЮ як вазифаи махсус хоҳад дошт: ба анҷом расондани ҳамлаҳо ва истифодаи силоҳи асосии худ дар синни 36солагӣ, зарбаҳои қавӣ ҳам бо пой ва ҳам бо сар. мо Криштиануро танҳо дар мавқеи ҳамлагари марказӣ мебинем. албатта Роналдуро метавонанд ҳамчунин дар кунҷои хати ҳамла истифода кунанд, аммо ин мавқеъҳо барои ҳолати варзишии ҳозираи футболбоз дигар мувофиқ нестанд. Юнайтед дар канорҳои хати ҳамла Санчо, Решфорд, Марсиал, Лингард ва Гринвудро дорад, ки метавонанд ба Роналду кӯмак кунанд. дар маркази хати ҳамла Роналду як ивазкунанда дорад, ки ин Эдинсон Кавани мебошад. аз қафо бошад нафари асосӣ Бруно Фернандеш аст. дар ҳолати идеалӣ ҳайати Манчестер Юнайтед маҳз ҳамин гуна хоҳад буд. Дехея, Ван-Бисака, Варан, Магуайр, Мактоминай, Погба, Бруно Фернандеш, Санчо, Решфорд ва албатта Роналду. аммо ин ҳоло ҳам анҷоми кор нест. курсии эҳтиётии МЮ ҳам хело пурқувват аст то дар вақти зарури футболбозони асосӣ
бонусиро арзанда эваз кунад. Дӯстон, шумо чӣ гуна фикр доред? ҳайати эмрӯро бо Роналду чӣ гуна дидан мехоҳед? ҳатман дар комментария нависед. аз Криштиану Роналду дар мавсими нав мо чиро интизор шуда метавонем? Не, Криштиануи ҳозира мисли пештара нест ки бо финтҳо ва дриблинги беҳамтояш Олд Траффордро ба пӯ хезонад. Роналду дигар ҷавон нест, аммо аз ҷиҳати таҷриба ва маҳорат метавонад фоидаи калон орад. Криштиану медонад ки дар 36 солагӣ ӯ дар ҷаримагоҳ хело фоидаовар мебошад. Бинобар ин футболбоз танҳо ба задани голҳо таваҷҷӯҳ хоҳад кард. Роналду ба эми голҳои бисёрро кафолат медиҳад, мегӯянд мутахассисони футболӣ. Акнун саволи асосӣ ин аст ки Роналду чанд гол мезанад? Аниқ 50 голро интизор шудан номумкин аст. Охирон бор ӯ ин қадар голро дар мавсими 2015-16 ба ҳадаф расонда буд. Он вақт мо Роналдуи 31 соларо медидем, ки беҳтарин солҳои карьераашро паси сар мекард. Задани 40 гол ҳам эҳтимоли кам дорад. Мавсими 2017-18 ки барои Роналду дар Реал охирон мавсим буд, ҳамлагар 44 гол зад. Баъди гузариш ба Ювентус Роналду ягон бор аз 40 гол бештар назадааст. Дар мавсими 2018-19 28 гол ва 11 ассист. мавсими 2019-20 37 гол ва 7 ассист. 2020-21 бошад 36 гол ва 4 ассист. аҳамият додед ки нишондоди ассистҳои Криштиану чӣ хел кам шуда истодааст? Роналду оҳиста-оҳиста мисли ҳамлагари марказӣ амал мекунад. Дар Манчестер Юнайтед аз Роналду бештар аз 20 голро интизор шудан мумкин аст. Премер лига нисбати серия А мушкилтар аст ва барои Роналду осон нахоҳад буд. Бояд зудтар ба чемпионат одат кунад ва аз ҷароҳатҳо эҳтиёт шавад. пешгӯи мо чунин аст: Роналду дар Премер лига то 20 гол мезанад, ана дар умум бошад дар як мавсим то 30 гол. ин барои Роналдуи 36 сола нишондодҳои хелоам хуб хоҳад буд. бо ҳамин тамом дӯстон, канали Футбародарон ҳамеша кӯшиш мекунад ки ба шумо видеои ҷолибро пешниҳод кунад. аз шумо бошад танҳо лайк мондан ва обуна шудан дар канал. бо шумо будам ман Беҳрӯз Артиков. то барномаҳои оянда.